Ассалому алайкум бардорони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Ирӯз хостум ки дар бораи залатҳои корона ба шумо камтарак маълумот пешниҳод кунам ва кадоме ки чӣ саволе ки дорад дар комментарияи видео бинависона. Мо кӯшиш мекунем ба саволҳои ҳар яктаи шумо ҷавоб диҳем. салому алайкум бардорои азиз, ҳазор омад калом барои дастгириётон. Ай ҳамат хоҳиш мекунем ки пауза ки видеоро та лайк биза, ба хотир ки видео рекомендатсияда бирояд дига бардорам бибина. Номерои Супербанк WhatsApp меброяд ба номи Ҳамза, нархи билетмон 200 рублай. Чихеле ки дастгирӣ кардесен уҷа алакай 10% билетҳоро мо фурӯхтем. Ҳам хеле дастгириётон бира бардори азиз, бозира хеле смела мегзаронем. Дта шо ҷоиза хеле боия ва аз талниш конвертҳои пулия бардори азиз. Минадорам ай ҳамат ки бовар мекунен ранги канали юристиҷи дастгирӣ кардесен. Иам бози ҳаму канали юристиҷа ва ма пеш бурдесам. Ба ҳамин хотир бардори азиз бидро я билети дига биги уҷа алакай бозиам қариб буд мешава. ҳазор омади калом. Бардори азиз, кадоме ки ай залатҳои корона қарз дорад ҳозир дар аэропортҳо рейд рафтесай ки кадоме ки вақти омадан ба ватан проверка мекунанд ки шуморо ки қарздор ҳастин ё ай залатҳои корона ё нестен. Кадом нафарое ки агар ай залатҳои корона қарздор боша ба маблағҳои ай 50,000 зиёд метавонанд ки реси шуморо атменид кунанд. Бардори азиз, ба ҳамин хотир бардоро бисёре одамо шуданд ки барои 5,000-6,000 рубли ки ай залатҳои корона қарз гирифтагиянд, бо ҳамун сабабо дига запретшон мондагиянд ки наметавонанд ҳудуди Россия рафта. Ба ҳамин хотир бардори азиз, чанд қадаре ки суми ки шумо гирифтагиен и шумо дар қарзай бояд биспоренш. Ба кадом хотир ки вақти дуюмбора ки сафар кардаем ба Федератсияи Россия шуморо барои кор кардан иҷозат битан. Бардори азиз, ба ҳамин хотир ҳамат хоҳиш мекунем ки кадоме ки чанд суми ки ай ҳамин залатҳои корона қарз гирифтагиай ҳамвора биспорену баъд ба ватан биёен. Барое ки бисёро фикр мекунанд ки ҳозир ба ватан барем тамом қарзи мо аннулировать меша. И хел нест бардор, вай дар база дани сохранен меша. Вақте ки шумо ҳудуди Федератсияи Россия медороен, алакай вай дар база проверка мекунанд ки ҳамин одам қарздорай. Мумкин ки айрӯи ҳамун қарз шуда шуморо депортатсия кунанд, дига барои Россия рафтан иҷозат натан. Бардори азиз, ба ҳамин хотир кадоме ки чанд суме ки қарздор ай ҳамин залатҳои корона бардори азиз биспорем ва насиб бошад дар бораи тарзи мошенникӣ ки ҳозир бисёриро дар номошон қарз мегиранд ай залатҳои корона. Ҳамира насиб ки ба қарибӣ видео карда дар канал мепартоем. Кадоме ки чӣ саволое ки дорад дар комментарияи видео бинависа. Бардори азиз, мо хонда ба ҳар як саволи шумо ҷавоб мегардонем. ҳазор омади калом барои дастгириётон.